ҷашни ваҳдати миллӣ дар ҳақиқат ҳам ҷашнест, ки ифодагари эҳсоси баланди миллӣ, худшиносию худогоҳӣ, ватансозию ватандорӣ беҳтарин дастовард дар таърихи миллат буда, бо шарофати он Тоҷикистон ҳамчун миллати соҳибтамаддуну давлатдор ва соҳибтоҷ эътироф гардидааст. маҳз бо кӯшишҳои пайгиронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миллати парешон сарҷамъ гашта, мамлакат обод шуд ва имрӯз дар чеҳраи ҳар фарзанди тоҷик нишоту хурсандӣ ва ваҳдату сулҳ падидор аст. Сарвари давлати тоҷикон ваҳдати мардуми кишварро ба як ҳадафи меҳварии сиёсати хеш қарор додааст. маҳз бо ташаббуси ватандӯстонаи ин марди наҷиб сатҳи зиндагии мардуми тоҷик боло рафт. бунёди иншоотҳои хурду бузург, ободонии шаҳру ноҳияҳо, корҳои ободонӣ дар қаламрои ҷумҳурӣ дар сатҳи ниҳоят баланд ба роҳ монда шуданд. ин рисолати бузурги ваҳдат тӯли солҳои соҳибистиқлолӣ борҳо исбот шудааст ва дар заминаи фарҳанги сулҳуофаринаш таҳкиму густариш ёфтааст. ваҳдату сулҳ дар радифи калимаи модарватан барои ҳар инсон муқаддасанд. вақте ки мо ин калимаҳоро ба забон мегирем, чеҳрамон хурсанд ва рӯҳамон болида мегардад. хушбахтона сулҳ ваҳдат барои ҳар давлат, ҳар миллат, ҳар хонадон ва ҳар ташкилоту муассиса ва ҳар қавму миллатҳо зарур аст. бояд ҳар як тоҷик ва ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон ва ҳар як пиру ҷавон, аз ҷумла ҷавонон, бояд аз мактаби бузург ва ваҳдатсози роҳбаи олии кишварон омӯзанд ва ин мактабро мавриди омӯзиш қарор диҳанд. ва хушбахтона дар даврони истиқлолият моро ба ҷаҳониён шиносониданд ва бо итмоми комил мегӯем ки ваҳдат пойдевори сулҳу ваҳдат пойдевори истиқлоли миллати мо аст. то рӯзе ки мо ваҳдат дорем, то рӯзе ки мо тинҷию осоишӣ дорем, давлати тоҷикон рушд мекунад ва ман ба итмоми комил гуфта метавонам ки дигар ба ваҳдати мо газан намешавад. мо пиру ҷавон ин ваҳдатро чун гавҳараки чашм эҳтиром мекунем. воқеан ваҳдат беҳтарин неъмату дастоварде мебошад, ки миллати тоҷик дар замони бархурдҳои сиёсӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва ихтилофҳои шадиди низомӣ ба даст овардааст. имрӯз таҳким бахшидан ба ваҳдати миллӣ рисолати шаҳрвандӣ ва қарзи фарзандии ҳар тоҷик ба ҳисоб меравад. созишномаи умумии истиқрори сулҳ ва ризояти миллӣ ба ҷаҳониён нишон дод, ки миллати бофарҳанг, ватандӯст, сулҳхоҳ ва сулҳпарвари тоҷик таҳти роҳбарии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон якпорча шуд ва имрӯз эътимоди ҷомеаи демократии ҳуқуқбунёдро сазовор гашт. соли 23 аст ки мардуми шарафманди Тоҷикистони азиз ҷашни ваҳдатро бо шукӯҳу шаҳомати хоса ҷашн мегирад. ҳамагон шоҳид ҳастем ки миллати тоҷик ин рӯзи ваҳдатро бо чӣ қадар ҷонбозиҳо ва аз даст доданҳо ба даст оварданд ва хушбахтона дар ан ҳамун солҳои мудҳиш хиради азалии миллати тоҷик рӯи кор омад ва сари мизи музокирот нишаста ваҳдату ягонагиро нисбат ба ҷангу хунрезӣ бартарӣ дод ва кишвари азизи худро ба даст гирифт. хушбахтона имрӯз дар фазои сулҳу осоиштагӣ мардуми шарифи Тоҷикистон умр ба сар мебаранд ва ҷашни ваҳдати миллиро бо якдигарфаҳмию дастаҷамъӣ қайд менамоянд. бояд ҳар як фард таҳкими сулҳу ваҳдатро, ки асоси суботи ҷомеа ба ҳисоб меравад, ҳамчун рисолати инсонӣ ва шаҳрвандии худ шинохта, бо ҳушёриву зиракии сиёсӣ ва муҳаббати фарзандонаи худ ба ватану миллат содиқ бошад. ваҳдат неъмати нодир барои мардуми тоҷик ба ҳисоб меравад. боиси ифтихору сарбаландии миллати тоҷик аст, ки бо кӯшишҳои пайгиронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 27 июни соли 1997 созишномаи умумии истиқрори сулҳ ва ризояти миллӣ ба имзо расида дар тараққиёту инкишофи минбаъда ваҳдати миллӣ нақши калон бозид. бояд ёдовар гардид ки ҷумҳурии Тоҷикистон баъди соҳибистиқлол шудан ва ба имзо расидани созишномаи умумии истиқрори сулҳ ва ризояти миллӣ дар ҳама бахшҳои гуногуни хоҷагии халқ ба пешравиҳои гуногун ноил гардид. зимнан бояд қайд дошт ки рушду нумӯи соҳаҳои маориф ва фарҳанг аз самараи истиқлолият ва ваҳдати миллӣ мебошад. дар ин давра низ дар шаҳру навоии минтақаи Кӯлоб як қатор муассисаҳои таълимӣ ва томактабӣ бо тамоми шароитҳои таълим мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд, ки ин бевосита аз дастгириҳои маорифпарваронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон далолат медиҳад. дар шаҳру деҳоти Кӯлоб 74 муассисаи таълимӣ мавҷуд аст. аз ҷумла 49 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, 2 муассисаи таҳсилоти умумии асосӣ, 1 мактаби президентӣ барои хонандагони болаёқат, 4 литсей, 2 интернат, маркази таҳсилоти иловагӣ, маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳо, маркази технологияи информатсионӣ ва коммуникатсионӣ, фароғатгоҳи шарора ва 12 муассисаи таҳсилоти томактабӣ фаъолият доранд. ин аст ки хонандагон аз ин шароити имкониятҳо васеъ истифода бурда ба дастоварду муваффақиятҳо ноил гардиданд. фарҳангу маданият яке аз нишонаҳои асосии давлату давлатдорӣ ба ҳисоб меравад. маҳз дар замони ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тавонист бозам фарҳанги миллати тоҷикро ба ҷаҳониён муаррифӣ намояд.
дар баробари ин дар ҷумҳурӣ сохта ба фаъолият шурӯъ намудани театрҳои давлатӣ толорҳои фарҳангӣ дар ҳама шаҳру навоҳии кишвар ин нишона аз рушду нумӯи соҳаи фарҳанг дар замони истиқлолият ва ваҳдати миллӣ мебошад. айни ҳол дар шаҳру деҳоти Кӯлоб 50 муассисаҳои фарҳангӣ фаъолият доранд ва барои боз ҳам беҳтар гаштани фарҳангу фароғати мардум хизмат мерасонанд. дар бахши фарҳанги мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб 250 нафар ҳунармандон, оҳангсозон, бастакорон, рассомону китобдорон фаъолият мекунанд ки дар тарбияи маънавию ахлоқии ҷомеа саҳми назаррас доранд. инчунин 50 муассисаи фарҳангӣ дар шаҳру ҷамоати деҳоти Кӯлоб фаъолият дорад ки аз инҳо 24 филиал китобхонаҳо, 20 муассисаҳои клубҳои сайёр, боғҳои фарҳангию фароғатӣ ва хонамузейҳои адибону ҳунармандони шинохта ҳамарӯза фаъолият намуда истодааст. дар маҷмӯъ метавон гуфт ки маҳз тавассути ваҳдат ва сулҳусубот ҷомеаи шаҳрвандӣ пайи созандагию бунёдкории ватан камари ҳиммат бастааст. ваҳдат ин ягонагӣ ва муттаҳидии миллат аст. насли имрӯзу фардо ба қадри ваҳдат он вақт мерасанд ки маънии онро на танҳо ба хубӣ дарк намоянд, балки эҳсос кунанд ки арзиши ваҳдат аз тилло ҳам қиматтар буда барои кулли сокинони сайёра чун обу ҳаво зарур аст. барои миллати тоҷик низ ҳамчунин. ҳамоиши гирандагони стипендияи президентӣ аз шаҳру навоии минтақаи Кӯлоб таҳти унвони пайравони пешвои миллатем дар маркази фарҳангии ҷавонони шаҳри Кӯлоб баргузор гардид ки дар ин намоиш роҳбарияти кумитаи кору бо ҷавонон ва варзиши мамлакат ва масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб ширкат варзиданд. дар ҳамоиш қайд гардид ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба рушди малакаи зеҳнии ҷавонон ва нақши онҳо дар ҳаёти давлату миллат дар ҳар мулоқоти хеш ибрози назар менамояд ки ин асоси мантиқӣ дорад, зеро ҷавононанд ки дар оянда метавонанд муҳофизи арзишу дастовардҳои миллат бошанд ва номинаки миллати тоҷикро дар арсаи байналмилалӣ бозам баланд бардоранд. қайд гардид ки дар баробари дигар дастгириҳои наврасону ҷавонон яке аз роҳҳои ҳавасмандгардонӣ ва дастгирии иҷтимоии ҷавонон ин таъсиси стипендияи президентӣ барои хонандагони мактабҳо ва донишҷӯён мебошад. мо ҷавонон ҳамеша пайрави асили пешвои миллат буда боз ҳам аз ин дастгириву ғамхориҳои ҳамаҷонибаву ҳамешагии эшон рӯҳу илҳоми тоза гирифта бо тамоми қувваи худ, бо тамоми ҷасорату далерию бо тамоми саводнокии худ боз ҳам кӯшиш ба харҷ медиҳем ки донишу малакаи худро зиёд намуда бо дастовардҳои худ, бо муваффақияту музаффариятҳои худ, бо пайрави асили пешвои миллат буданамон баҳри ободонӣ, баҳри гулгулшукуфоӣ ва баҳри пешрафти тоҷикистони азизамон содиқонаву софтилона хизмат намоем. дар ҳамоиш ҳамчунин қайд гардид ки то соли 2005 стипендия барои 100 нафар ба андозаи 5 каратаи маоши ҳадди аққал пешбинӣ шуда буд. зимни вохӯрии навбатии пешвои миллат бо зиёён мужда расонида шуд ки аз 1 январи соли 2021 шумораи гирандагони стипендияи президентӣ барои омӯхтани фанҳои табиӣ ва риёзию дақиқ аз 400 нафар то 3000 нафар зиёд ва андозаи маблағи онҳо 500 сомонӣ муқаррар карда шавад. иқдоми навбатии пешвои миллатро аҳли ҷомеа бо хушнудӣ истиқбол намуда онро нишонаи олии таваҷҷӯҳ ба насли ҷавон маънидод карданд. ҷавобан ба ҳама ин ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо тантана ваъда медиҳем ки мо ҷавонони насли имрӯз ҷавобан ба ҳама ғамхориҳои пешвои миллат зиракии сиёсиро аз даст надода мактаби ҷасорату мардонагии пешвои миллатро сармашқи кори худ намуда бо кору пайкори ҷавонмардонаи хеш пайравони асили пешвои миллат будани хешро исбот мекунем. дар идомаи ҳамоиш маблағи муайян гардида ба як қатор гирандагони стипендияи президентӣ аз ҷониби масъулини соҳа тақдим карда шуд. дар интиҳо ҷавонон ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдории хешро иброз намуда таъкид доштанд ки дар замони пуртазоду ҳассоси ҷаҳонишавӣ махсусан паҳншавии бемории сироятии коронавирус ки мушкилоти сиёсиву иқтисодиро ба бор овардааст, ин дастгириву ғамхориҳои сарвари давлатро тӯҳфаи арзанда дониста бо рафтори намунавӣ таҳсилро идома медиҳанд ва пайравони асили пешвои миллат мемонанд.
некрӯз расулов зодаи деҳаи қалъаи дӯсти ноҳияи деваштич аст. дӯстдори хондани китобҳои бадеӣ буда яке аз иштирокчиёни фаъоли маҳфили дӯсти беминнат аст ки дар муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 12 ноҳия ташкил карда шудааст. ӯ ба мутоилаи китобҳои бадеӣ шавқи беандоза дорад. ҳамчунин майлу рағбат ба эҷоди ҳикояву шеър ҳам дорад. навиштаҳояш дар рӯзномаҳои лочин, ворисони суғ, қанзи дониш ва ғайра пайваста чоп мешаванд. соли ҷорӣ маҷмӯааш бо номи дӯсти ҳақиқӣ ба таб расид. ҳикояҳои некрӯз кӯтоҳу пурмазмун буда бачаҳоро ба дӯст доштани ватан, дӯстиву бародарӣ, эҳтироми ҳамдигар даъват мекунад. некрӯзро дар китобхонаи вилоятии бачагона дарёфтем ки машғули мутоилаи китоби навбатӣ буд. дар соли 2020 ман китобе бо номи дӯсти ҳақиқӣ навиштаҷотҳои худам ва ҳикояҳо шеърҳои худамро пешкаши кӯдакони наврасонӣ ҷумҳурии тоҷикистон кардам. китобчаи ман ва бисёран мавзӯъҳои дӯстию рафоқатӣ, ватан, устод, об ва сарвати ва тоҷикистон, умуман дар васфи тоҷикистон маҷмӯъ бисёртар аст. аз суҳбат бо некрӯз мушоҳида намудем ки ӯ бачаи хеле шармгину хоксор аст. таътили худро бо самар мегузаронад. ба корҳои падару модарам кӯмак мерасонам, мегӯяд ӯ. аз устоди нахустинаш хеле миннатдор аст. ман вақтҳои холигиамро бисёран ба хондани китобҳои бадеӣ ва навиштани ҳикояҳои бисёр ва шеърҳои пурмазмун мегузаронам. деҳи ман қалъаи дӯст аст ки деҳи хелам зебоманзар мебошад. ман бисёран дар деҳам шеър менависам, дар васфи деҳа ва боз бисёран вақтҳои холигиамро ба корҳои падару модарам ёрӣ мерасонам. китобхонаи вилоятии бачагона воқеан барои насли наврас боргоҳи маърифат аст. тавре аз маълумоти масъулини китобхона бармеояд, дар байни аъзоён хонандагони фаъоле ҳастанд ки ҳафтае то 4-5 китобро мутоила менамоянд. яке аз онҳо дилноза қурбонова мебошад. мавсуф хонандаи синфи нӯҳуми муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 10 шаҳри хуҷанд буда яке аз иштирокчиёни фаъоли озмуни фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст. дилноза қурбонова дар озмуни ҷумҳуриявии библиомарафон таҳти унвони ҳамнишини беҳ аз китоб фаъолона ширкат варзида сазовори ҷои дуюм гаштааст. ҳифзи хубе аз худкунии шеърро дорад. соли гузашта дар яке аз озмунҳо ки библиомарафон ном дошт таҳти унвони ҳамнишини беҳ аз китоб махо иштирок намуда дар даври ҷумҳуриявии он сазовори ҷои дуюм гаштам. бо баробари иштирок намудан дар озмун шавқи ман нисбат ба китоб зиёдтар гардид ва ман дар оянда мехоҳам ки боз ҳам зиёдтар китобҳоро мутолиа намоям. бештар шеър азёд карданро низ дӯст медорам. ба андешаи дилноза мутоилаи пайвастаи китобҳои бадеӣ дар баландгаштани маънавиёти наврасон мусоидат намуда онҳоро ба роҳи рост, ватандӯстиву худшиносии миллӣ талқин менамояд. дар инкишофи нутқ ва тафаккури зеҳнии бачаҳо аҳамияти калон дорад. миқдори хонандагони шӯъбаи хизматрасони синни миёна ва калони мактабӣ то имрӯз ба 1640 адад расида истодааст ва яке аз хонандаи фаъоли мо қурбону дилноза дар муддати 10 рӯз то 5-7 адад китоби бадеӣ гирифта хонда ва онро омада ба дигар китобҳо иваз намуда мехонад. беҳуда дар урфият нагуфтаанд китоб дӯсти инсон аст. бинобар ин тарғибу ташвиқи китоб ва ҳарчи бештар ҷалб намудани наврасон ба китобхониву китобдӯстӣ дар тарбияи ахлоқии онҳо мусоидат хоҳад кард. мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпиоид ва футбол дар назди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе аз соли 1991 инҷониб фаъолият дошта дар тайёр намудани варзишгарон аз риштаи варзиши футбол саҳми назаррас дорад. тавре мушоҳида намудем дар ин давра варзишгарон ба машқу тамрин машғул буда барои анҷом додани бозиҳои беҳтарин омодагӣ мегиранд. ҷаҳонгир ҷабборов сармураббии дастаи кӯдакон наврасонӣ то 15 сола буда 4 сол боз инҷониб дар мактаби мазкур фаъолият намуда истодааст. шогирдони ин мураббии ҷавон дар бештари мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳурӣ бозӣ карда ба дастовардҳои назаррас ноил гаштанд. тӯли 4 сол аст дар ин мактаб кор мекунам ва бисёр дастовардҳои хеле хуб сазовор шуда дастаи мо. наврасони мо ҳозир тайёрӣ ба чемпионати шаҳр дестанд дар син соли 2004. мо ҳозир хеле хуб тайёрӣ дестем. мехоҳем ки дар мусобиқаи шаҳр ҷои аввалро намоён шавем. кӯшиш ба харҷ метиҳем ки чӣ қадр хуб бачаҳои мо бозии хуби худро нишон диҳанд.
мавриди қайд аст ки дар мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпӣ оид ба футбол дар назди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе 42 гурӯҳ кӯдакон наврасони аз 8 то 18 сола ба машқу тамрин фаро гирифта шуданд. дастовардҳои футболбозони ин мактаб назаррас буда. яке аз онҳо ин иштироки наврасони 16 сола дар мусобиқаи байналмилалӣ дар давлати беларусия буда онҳо дар ин сабқат ба гирифтани мақоми дуюм даст ёфтанд. айни замон бошад варзишгарони синни 18 сола ба мусобиқаи ҷоми осиё омодагӣ гирифта истоданд. тавре масъулин иброз доштанд дастаи кӯдакон наврасони то 15 сола низ дар бештари мусобиқаҳои дохилӣ натиҷаи назаррас нишон дода истоданд. айни ҳол онҳо барои иштирок дар даври шаҳрии мусобиқаи футбол омодагӣ гирифта истоданд. 4 сол мешавад ки ман дар ҳамин дастаи мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпӣ сардори даста мебошам ва ман аз мураббии худам ҷаббор ҷаҳонгир миннатдорам ки маро ба ин рӯз расонида овард ва мо бо ҳамдастагони худ ба мусобиқаи шаҳрии тайёрии ҷиддӣ ва бо ҳамроҳии мураббиамон тайёрии ҷиддӣ мебинем. боз мехоҳам ки дар мусобиқаҳои дигарам ҳамин хел ҷои аввалро гирем. мо дар мусобиқаи пешинаамон ҷои дуюмро гирифтем ва мо мехоҳам ки дар ин мусобиқаҳои дигар ҷои аввалро сазовор гардем. фирдавс ҷабборов хонандаи синфи 7 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 92 ноҳияи синиёи шаҳри душанбе буда. мавсуф таи 2 сол аст ки дар дастаи кӯдакон наврасони то 14 сола машқу тамрин дорад. тавре худи фирдавс иброз дошт ӯ дар тӯли 2 сол дар 12 мусобиқа иштирок намудааст. من طول 2 سال است که در مکتب مخصوص ورزشی ذخیره المپی مشق میکنم و ما در 12 مسابقه اشتراک کرده جایهای اول، دوم و سوم رو گرفته ایستادیم و ما آزی با مسابقه شهری برآمده بازی داریم. یادداشت می‌شویم که امروز از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان برای جلب کودکان نورسان با ورزش شرایط مساعد مهیا کرده شده است و این قشر جامعه امکان دارند با دلخواه نمود ورزش مشغول شوند.